Греза пас кун. Mahmut budur okudu. Buza. Böyle koy. Buza gres buza. Давай, Грузин, молодец, лучший. Грезмезана. Ya давай на сюда. بازی نوبتی ما با دسته برقچی بود. در میدان خود ما تیاری خوب دیده بودیم و آماده بودیم که برقچی دسته روشن کلوب یعنی لیدری لیگ یکم رو غلبه کرد و اسخط رو غالب اومد. برای ما تیاری سخت دیده بودیم جدی. اون چیزی که از سر مفصل ما با بچه‌ها می‌خواستیم شنوانیم بفهمونیم، بچه‌ها نو درک کردن بازیشون خوب، چیزی که ما می‌خواستیم اون رو کردن، با همین غلبه خوب شد. بچه‌ها بازی خوب کردن، هم بازی خوب کردن، هم غلبه خوب شد. همش رو تبریک میکنم. از بچه‌ها راضی، از بازی هم راضی ام. بازی آیندهمون روز 26 در شهر کلوب با یکی از لیدرهای لیگ یکم با روشن کلوب بازی میشه. خیلی بازی جالب میشه. حرکت میکنیم، تیاری بینیم، همین خیلی بازی کنیم، مخلصای خود رو شاد کنیم و جای خود رو در لیگ یکم خوبتر کنیم. با بچه ایسا رو قبول کردیم در خونه بهت بازی نقص شد. بچه‌ها یادگار فهمی نقص کردیم، تیاری ما نقص بود، ترینرها مربی‌ها قطعی ما نقص کار کردن برای که بازی ما در به نهایت در کار بود. 3 اچکو را ما به دست آوردیم. من در این بازی با یاری همدستانم 3 گل رو به ثمر رساندم. من می‌خوام که در آینده در چمپیونات شماره گل را زیاد کنم. اکنون توجه میکنیم با ورزشگاه لوکوموتیو شهر دوشنبه که در دایره دوری 16 شاه منصور با سرای کمر بازی کرد. شاه منصور که تیمی ضعیفترین مملکت است در لیگ یکم، دسته تنها 2 امتیاز به دست آورده است و این تیم تاکنون نمیتواند که در لیگ یکم غلبه به دست آورد. البته
футболбозони Шоҳмансур мавсимро на он қадар хуб оғоз карданд. мавсим гузашта низ барои тими Шоҳмансур хеле ҳам мушкил паси сар гардида буд ва даста тавонист ки дар лига якум боқӣ монад. вале ин мавсим тим айни ҳол дар зинаи охирини ҷадвал қарор гирифтааст ва дар бозӣ бо Сарои Камар низ Шоҳмансур гарчанде ки талошам кард, аммо имконияти ғалаба кардан барои тими Шоҳмансур хеле ҳам кам буд. Шоҳмансур низ оҳиста-оҳиста ба ҳуҷум мерафт ва дарвозабони Сарои Камар ин ҳуҷумҳоро бартараф мекард. инҷо зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шудааст ба фоидаи тими Шоҳмансур, вале бубинед ки зарба на он қадар қавӣ иҷро гардид ва ин ҳолат бартараф карда шуд. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Сарои Камар, туп ба канори чап равон карда мешавад ва дар дақиқаи 20 Соҳибҷон Ваҳобов ҳамлагари Сарои Камар ҳисобро 0-1 ба фоидаи дастааш мекунад. бубинед садои штаки довар баланд гардид ва капитани Сарои Камар Соҳибҷон Ваҳобов тавонист ки зарба занад ҷониби дарвоза. дарвозабони Шоҳмансур кӯшиш кард, метавонист ки зарбаро бартараф намояд, аммо аз уҳдаи он набаромад. хуб, баъдан Шоҳмансур баъди пешсаф гардидани Сарои Камар кӯшиш кард барои баробар кардани ҳисоб, вале хеле ҳам мушкил сипарӣ мегардад ин мавсим барои тими Шоҳмансур. ҳатто гол зада наметавонанд ҳамлагарони ин даста. тим дар 16 бозӣ танҳо 11 гол ба самар расонидааст. ҳуҷуми навбати Сарои Камарро мебинем. навбат зарбаи ноаниқ зада шуд ҷониби дарвоза ва боз ҳам як имконияти дигар, боз ҳам барои Соҳибҷон Ваҳобов. ин навбат капитан натавонист ки зарбаи рост занад. фишор намеоварданд ҳимоятгарони Шоҳмансур ба бозингари рақиб. бубинед ки ӯ дар мавқеи озод қарор дошт ва танҳо зарбаи рост лозим буд аз Соҳибҷон Ваҳобов, вале ӯ зарбаи мустақим зада натавонист. яке аз ҳуҷумҳои Шоҳмансурро мебинем дар қисмати якуми майдондорӣ. зарбаи аниқ зада мешавад, вале дарвозабони Сарои Камар чунин ҳолатҳоро ба осонӣ бартараф мекунад ва инҷо туп ба тири дарвоза бармехӯрад баъд аз зарба ва қариб буд ки ҳисоб 2-0 мегардид. бубинед чӣ гуна бозигузорӣ карданд футболбозони Сарои Камар. дар ин ҳолат туп ба назди Соҳибҷон Ваҳобов равон карда шуд, вале туп ба футболбози Шоҳмансур бархӯрд ва баъдан ба тири дарвоза зада аз майдон берун гардид. дар маркази майдон Шоҳмансур тупро аз даст медиҳад. Сарои Камар дарҳол ба аксол ҳуҷум мегузарад. зарба зада мешавад ва зарбаро дарвозабон бартараф мекунад. аз зарбаи кунҷӣ туп ба дохили ҷаримагоҳ равон карда мешавад ва Соҳибҷон Ваҳобов аз имконияти севими худ истифода бурда голи дуюмашро ба самар мерасонад. 5 дақиқа мондан то хотимаи вақти асосии нимаи якум. Сарои Камар бо ҳисоби 0-2 дар сафар дар рақобат бо Шоҳмансур пешсаф мегардад. ҳам дарвозабон ва ҳам ҳимоятгари Шоҳмансур талош карданд, вале ба туп расида натавонистанд ва ҳамин тавр Ваҳобов голи дуюми худро ба самар расонид ва боз як имконияти дигар барои футболбозони Сарои Камар ба миён омад дар нимаи якум. умуман дар вазъиятҳои маъмулӣ футболбозони Сарои Камар дар қисмати аввал имкониятҳои зиёдро доштанд ва нимаи якум бо ҳисоби 0-2 ба фоидаи тими Сарои Камар хатм гардид. акнун зарбаи ҷаримавӣ ва зарба иҷро карда мешавад. мебинем ки зарбаҳои футболбозони Шоҳмансур он қадар қавӣ ва он қадар хуб нестанд. дар рафти дидори мазкур дарвозабони Сарои Камар ба осонӣ ин зарбаҳоро бартараф карда истодааст. рақобат дар канори чапи майдон барои ба даст овардани туп аст. ҳуҷуми Сарои Камар
اینجا قطع گردید و بعدا شاه منصور به هجوم میگذارد، ولی صاحب جان وهابوف در برگرداندن توپ خیلی هم خوب بازی کرد. پس داده می شود به کناری میدان. هجومی سرای کمر را میبینیم که توسط کنار ادامه مییابد. ضربه و حمایتگری شاه منصور توانست که فرصت پیدا کند و نگذارد که توپ وارد توری دروازه بگردد. اویسته اویسته بازی جالبتر میشد. شاه منصور نیز تلاش میکرد و اولین حالت خوبی گلزنی برای فوتبالبازی شاه منصور در هفته دیدار به میان آمد، ولی در آن حالت نیز دروازه‌بان خیلی هم خوب هنرنمایی کرد و اینجا میبینیم که هجوم سرای کمر با گل اکمل جان عوضف در دقیقه 70 به انجام میرسد. بعدا تیم شاه منصور بعد 3-0 شدن حساب تلاش کرد و فوتبالبازان تیم شاه منصور با کمک آیت الله نیشانوف توانستند که یک گل بزنند و شاه منصور در قسمت دوم دیدار با زدن گل دست یافت. توسط کنار راست میدان این هجوم راه اندازی گردید و آیت الله نیشانوف امکان پیدا کرد که حساب رو 1-3 کند، ولی دیگر شاه منصور فرصت پیدا نکرد و این دیدار با حساب 1-3 ختم گردید. کلیون نبود بازی خیلی هم بازی آسان شد. از سرشای بازی خیلی هم برای ما آسان غلطید. لحظه گلزنی را استفاده نمیبریم، مگر ما لحظه گلزنی را قسم یکم استفاده میبریم همون بازی همون وقت حل میشد. از سبب نبردن لحظه گلزنی یکم تایم هم خیلی اخیر بازی کم ترقی شد. لیکن برای ما آسان بود بازی امروز. برای شاه منصور امروز خیلی سوس بازی کرد. شاید دسته وحدت مقصد ما یگانه در خانه غلبه کردن است. ما در شهر وحدت با حساب 1-1 ما بازی را برده شدیم، بعد مساوی شد. آینده بازی مقصد ما غلبه. پیش از همه بازیگرای سرای کمر رو با غلبه تبریک می‌نمایم. با بازی خوب، بازی دو خیل گذشت. در قسم یکم طرفین بود از طرفی بازی سرای کمری 5. دوم تایم 45 دقیقه طرفین بود از طرف ما. که حالت هایی که بودن در ما آن را استفاده می بردن، نتیجه بازی تماما دیگر می شد. باید بار دیگر سرای کمر رو با غلبه تبریک میکنم. هر یک دسته که باید تیاری شود برای خیلی مسابقه ها، کمی کمش 2 ماه 3 ماه باید تیاری بیند، مالیه باشد. وقتی مالیه نیست و دسته 2-3 ماه تیاری نمی بیند، نتیجه هم خیلی میشه. این از ما وابسته نیست. اینجا به بسیار در کار یکم که زباری مشکی در کار ما یکم بار نگذاشتیم. اگر قاعدوی گیریم ما باید 4 بار زباری مشکی میگذاشتیم، یکم نگذاشتیم. همین یک هفته پیش از چمپیونات سر شدن هم دسته تیز جمع شد و بازی را سر کردیم. نتیجهش همین. بینندگان ارجمند به ناحیه یوون میرویم و در دوری 15 مملکت تیم مهیر با پنچر بازی کرد. این رقابت نیز برای فوتبالبازان پنچر بسیار هم بابرار بود. در آغاز دیدار نسیم محمدقلوف حساب رو کشید و بعدا در ادامه قسمت یکم عبدالخلیل بورانوف با زدن گل دست یافت. او در دقیقه 22 توانست که مؤلفی گل بگردد و بعد از این حالتی که توپ به داخل جریمه‌گاه مهیر روان کرده شد، فوتبالبازان خط حمایه مهیر نتوانستند که با حملهگری دسته پنچر با استوار هنرنمایی کنند و عبدالخلیل بورانوف با زدن گل دست یافت. خوب تیم پنچر در این دیدار خیلی هم خوب هنرنمایی کرد و فوتبالبازان پنچر عین حال امکاناتی خوب دارند تا اینکه با تیم اسخط با روشن نزدیک شود و دسته برای کسب روخت لیگ عالی مملکت تلاش دارد. کوشش کرده است از پنچر که دوباره به لیگ عالی بر بگردد و البته فوتبالبازان این تیم خیلی هم نزدیک هم هستند تا اینکه دوباره در لیگ عالی بازی کنند. عبدالخلیل بورانوف توپ رو به مرکز روان میکند و در داخل جریمه‌گاه
дар дохили ҷаримагоҳи муҳир қарор дошт ҳамлагари тими паншер Насим Мадхулов ва ӯ ба тӯб расида натавонист. муҳир бошад кӯшиш мекард ки дар майдони худ дар рақобат бо паншер соҳиби имтиёз ҳам гардад, вале футболбозони муҳир бар муқобили паншер рақобати хуб нишон дода натавонистанд, зеро бар муқобили паншер бозӣ кардан барои тими муҳир хеле ҳам мушкилам буд. Вале новбаста аз ин имконатҳои голзанӣ барои муҳир ба миён меомад ва дар ҳамин ҳуҷум муҳир метавонист ки ба задани гол даст ёбад, аммо дарвозабони паншер хеле ҳам дар сатҳи олӣ бозӣ кард ва дар ин ҳолат ӯ каме ҳам латанбар дошт, вале бозиро идома дод. паншер тавассути марказ, тавассути канори чап, канори рост ба ҳуҷум мегузашт ва футболбозони ин даста омодагии хуб дида буданд барои бар муқобили муҳир бозӣ кардан ва ин рақобатҳо яке аз рақобатҳои марказии даври 15-ум маҳсубам меёфт. хуб, дар назди ҷаримагоҳи худ муҳир тӯбро мегирад, пас дода мешавад ва канори чапи майдон ва ҳуҷуми худро муҳир маҳз тавассути ҳамин канор оғоз мекунад ва паншер бошад дар наздикии ҷаримагоҳи худ тӯбро гирифт, вале боз ҳам инҷо мебинем ки бозингарони муҳир фишор меоваранд ва баъдан тӯб аз майдон берун мегардад. дарвозабони муҳир дарҳол мехоҳад ки ҳуҷуми дастаашро оғоз кунад. дар қисмати якум барои гол задан футболбозони муҳир талошам карданд. инҷо Абдухалил Боронов аз зарбаи ҷаримавӣ истифода бурда тӯбро ҷониби дарвоза равон мекунад, вале зарба ноаниқ зада мешавад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем, як бора 4 футболбози тими паншер дар назди тӯб қарор доштанд ва дар охир капитан Абдухалил Боронов зарба зад, вале мебинем ки зарбааш ноаниқ аст. ин баъд акнун дарвозабони паншер ҳуҷумро оғоз мекунад. ӯ мунтазир шуд ки ҳамдастагонаш мавқеи хулиро пайдо созанд дар нимаи майдони тими муҳир ва ҳамин тавр Насим Мамадқулов ҳамлагари паншер ҳисобро 2-0 мекунад, умуман 3-0 мекунад дар рафти дидори мазкуру голи дуюми худро ба сама расонид ва қисмати якуми рақобат бо бартари футболбозони паншер ба анҷом мерасад. хуб, тими муҳир талошам мекард барои гол задан, вале чӣ гуна ки қайдам кардам барои футболбозони муҳир дар рафти дидори мазкур голзанӣ хеле ҳам мушкил буд, аммо ба ҳар ҳол муҳир талошам мекард. нима якум ки дар рафти он бештар муҳир ҳуҷум мекард, футболбозони паншер бошад аз аксҳуҷумҳо кор мегирифтанд, вале дар қисмати якум муҳир гол зада натавонист ва нима якум бо ҳисоби 0-3 ба фоидаи паншер хатм гардид. дар қисмати дуюми рақобат бошад, боз ҳам тими паншер бартарӣ дошт ва паншер бештар талош мекард ки ин бартари худро дар ҳисоб нигоҳ бидорад ва дар хати ҳимоя хубтар ҳунарнамоӣ кунанд. тими паншер яке аз он дастаҳое аст ки дар баробари Эсхада ва Равшани Кулоб хеле ҳам зиёд гол мезанад даста, вале хати ҳимояи паншер хеле ҳам қавӣ аст ва даста айни ҳол ба атури дарвозааш 19 гол сар додааст ва ин беҳтар аз Равшани Кулоб ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд аст. зарбаи кунҷӣ таъин карда мешавад ба фоидаи муҳир. инҷо бозингарон ишора мекунанд ки ту ба дасти Абдухалил Боронов бархӯрдааст, вале офсайд ба қайд гирифта мешавад ва тавассути фишор футболбозони муҳир тӯбро мегиранд. дарҳол мехоҳанд ки ба аксулҳуҷум гузаранд, аммо дар ин ҳолат низ офсайд буд ва футболбози муҳир дар ҳолати нобозӣ қарор дошт.
ҳисоб аввано 0-3 ба фоидаи тими Паншер аст. Паншер ки дар нимаи якум қувваи зиёдро сарф карда буд, дар қисмати дуюм бештар аз аксулҳуҷум кор мегирифт ва дар як чунин аксулҳуҷум Алишер Қурбонов бозингари моҳир тӯбро воридтури дарвозааш мекунад ва Паншер ҳисобро 4-0 менамояд ва даста тавонист ки дар даври 15 бо ҳисоби 4-0 моҳирро ноком созад. дидори Ҳулбук ва Шоҳмансурро таваҷҷӯҳ мекунем ба ин рақобат. хуб дидори мазкур дар ноҳияи восеъ баргузор гардид ва ин рақобат дар доираи даври 15-уми лигаи якум доир шуд. албатта тими муддаӣ дар ин дидор дастаи Ҳулбук буд, зеро футболбозони Ҳулбук дар ҷадвали мусобиқа ба пешсафони хело ҳам наздик ҳастанд. даста ниҳол дар зинаи чаҳорум қарор дорад бо дарёфти 27 имтиёз ва Ҳулбук талош карда истодааст барои ба даст овардани роҳхати лигаи олии мамлакат ва имкониятам дорад ин даста. бозӣ бо бартарии футболбозони Ҳулбук оғоз гардид ва футболбозони Ҳулбук бо пироҳани рангаш сафед бозиро доир карданд ва Шоҳмансур бошад бо пироҳани рангаш сабз. мебинем ки зуд бозингарони Ҳулбук ҳуҷум карда истодаанд ҷониби дарвозаи Шоҳмансур. ҳамлагарони ин тим хело ҳам фаъол буданд ва дар дақиқаи 14 аваз Қамчинов ба задани гол даст ёфт. яке аз беҳтарин футболбозони тими Ҳулбук аст аваз Қамчинов ва ӯ беҳтарин нишонзани лига якум низ ба ҳисоб меравад. бозингари мазкур имконияти хуб дорад то ин ки соҳиби ҷоизаи беҳтарин нишонзани лига якуми мамлакат бигардад. инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва бар муқобили футболбози Шоҳмансур қоидаи бозӣ вайрон шуд. ту ба бозингарони Ҳулбук бармехӯрад ва дарҳол футболбозони Ҳулбук мехоҳанд ки тӯбро ба худ барбигардонанд. нимаи аввал бо бартарӣ бозингарони Ҳулбук паси сар гардида истодааст ва бубинед ки чӣ гуна бозингарони канурии хати ҳамлаи Ҳулбук хело ҳам фаъол аст. онҳо зуд мансубаҳоро созмон дода истодаанд ва албатта аз заифии рақиб истифода бурда Ҳулбук имконият пайдо кард то ин ки шумораи зиёди ҳолатҳои голзаниро дар нимаи якум созмон бидиҳад. мебинем ки инҷо чӣ гуна имконият барои Ҳулбук буд, вале тӯб ба тири дарвоза бармехӯрад ва аз майдон берун мегардад. боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Шоҳмансур аст. Шоҳмансур танҳо дар чунин ҳолатҳо имконият пайдо мекард ки ҷониби дарвозаи Ҳулбук зарба занад, вале зарбаҳо низ он қадар қавӣ нестанд, хуб иҷро карда намешаванд ва ба осонӣ инҷо футболбози Ҳулбук аз рақиб мегузарад. ин аваз Қамчинов аст ки аз суръати худ истифода бурд, аз ҳимоятгари рақиб гузашт ва ҳамин тавр футболбозони Шоҳмансур бо голи задаи Мурсалим Тоиров ҳисобро баробар мекунанд. давар инҷо корти зард медиҳад ба дарвозабони тими Ҳулбук барои эътироз кардан ва бори дигар мебинем ки чӣ гуна пои худро гузошт Мирсалим Тоиров. албатта дарвозабон ишора мекунад ба довар ки хатарнок бозӣ кард ҳуҷумкунандаи Шоҳмансур, аммо довар ин голро ҳисоб мекунад ва Шоҳмансур тавонист ки дар нимаи якум натиҷаро баробар созад. новбаста аз оне ки ҳолатҳои голзанӣ хело ҳам зиёд буд барои Ҳулбук, вале Шоҳмансур тавонист ки ҳисобро баробар кунад. Шоҳмансур тавонист ки баъд аз пешсафии Ҳулбук ба задани гол даст ёбад. футболбозони Шоҳмансур дар идомаи нимаи аввал хостанд ки барои нигоҳ доштани ин ҳисоб талош кунанд ва муваффақ ҳам гардиданд ва қисмати якум бо натиҷаи 1-1 ба анҷом расид. боз ҳам мебинем ки бозингарони Ҳулбук эътироз мекунанд ҷониби довар барои ҳолатҳое ки дар нимаи аввал рух дод ва Ҳулбук барои касби
برای دریافت 3 امتیاز در قسمت دوم تلاش میکرد و دسته کوشش میکرد که باز هم در رفت بخوری مذکور پیشرفت بگردد. البته به مثل نیمه اول هولبوک فاول بود و عوض قمچینوف در دقیقه 57 توانست که حساب رو 2-1 کند. حملگری هولبوک گل دوم خود رو به ثمر رسانید. یکی از بهترین موسم خود رو پس سر کرده ایستاده است عوض قمچینوف. توجه میکنیم که چگونه او با زدن گل دست یافت و البته این پارتوف در همین حالت خیلی هم خوب بود. او در اولین رسش خود به توپ جانب دروازه ضربه زد و دروازه‌بان شامنصور برای برطرف کردن این حالت فرصت پیدا نکرد و هولبوک مرتبه دوم در رفت این وخوری پیشرفت گردید. اینجا ضربه کنجی به فایده تیم شامنصور است. شامنصور البته میتوانست که از وضعیت‌های معمولی استفاده برده باز هم حساب رو برابر کند. در چنین بازی‌های مشکل برای تیمی که به باخت روبرو شده ایستاده است وضعیت‌های استانداردی میتواند که کمک رسان باشد، ولی فوتبالبازان شامنصور کم امکانات پیدا کردند تا اینکه در قسمت دوم از این امکانات رو استفاده برند. پنالتی تعیین کرده می شود و بعد از آنی که قاعده بازی بر مقابل فوتبالبازی هولبوک ویران کرده شد در داخل جریمه‌گاه، میبینیم که چگونه عوض قمچینوف وارد جریمه‌گاه شد و قاعده بازی بر مقابل او ویران گردید. خود قمچینوف به نزد توپ آمد و با کنار چپ ضربه زده حساب رو 3-1 نمود. هتریک کرد عوض قمچینوف در دیداری مذکور و فوتبالبازی مذکور در حقیقت هم خیلی هم خوب هنرنمایی کرده ایستاده است و میتواند که بهترین نشانزن لیگ یکم مملکت بگردد. بعد 3-1 گردیدن حساب نیز هولبوک تلاش میکرد برای زدن گل های نوبتی خود و این بازی برای هولبوک با حساب 3-1 به فایده‌اش ختم گردید. بازی خیلی برای ما وزبین گذشت. در بازی همگی 12 نفر آمدند. زمین ها کم بودند، همگی یک زمینه. بعد دو گلی که یکم و سیوم زدن بازیگرا خودشون آوردن. این خیلی بازی برابر بود. از دوم دور 70% دسته نو شدگی. این بسیارتر با سبب مولیوی، با سبب обеспечение команда. برای من بسیار تشکیل و مشکلی ها بسیارند. برای من امسال خیلی وزبین ما بشود. نگفتن هماند که ادو بازیگری ما که جوان بودند در دیگر بازی ها بازی نکرده بودند، ما با آنها در این بازی امکانیت دادیم که در اولی بازی و در اول قسم دوم با میدان آیند و وقتی که ما یک گل خود را در دقیقه 11 گویم زنیم الکی ما فکر کردیم که یک دو بازیگر رو امکانیت دیم که در بازی آینده که یکی از بازی بسیار با ما ضرور است با دسته وحدت آنها رو گویم که از میدان گرفتیم که آنها دم گیرند و این به آن آورده رساند که از آن امکانیت هایی که زیادتر از 10 تا بود در قسم یکم با ما یک بار توپ را وارد دروازه حریف کردیم و وقتی که ما پورا به هجوم میگذاشتیم از خطاگی محافظتگران مرکزی ما استفاده برده هجوم کننده دسته شامنصور شهر دوشنبه توپ را وارد دروازه ما کرد. در قسم دوم بازیگران رو دو سه بازیگر دیگر رو عوض کردیم، اون رو وارد به این رساندیم که عوض قمچینوف که یکی از بهترین هجوم کننده لیگ یکم میباشد 3 توپ رو وارد دروازه حریف کنند. از غلبه بسیار خرسندم، نه وابسته به آن که حساب چند باشد. این 3 خال برای ما 3 خال است. بازی امروزه خیلی مشکل شد از سبب که ما حریف را حریف حساب نکردیم. از همون سبب که خیلی بازی مشکل شد. حتی قسم اولی بازی با حساب 1-1 انجام یافت. و من توانستم که در قسم دوم باز 2 گل دیگر زده دستم را با پیش برم. این سال برای من برای فعالیت ورزشی هم خیلی سال خوب است که من در لیگ یکم 21 گل زدم و نیت دارم که حتی گل هایم را از 30 بالا کنم. 7 بازی دیگر دارم.
акнун ба бозии дастаи пешсафи лига якум таваҷҷӯҳ мекунем. равшан дар даври 15 бо ҳосилот бозӣ кард, бо ҳосилоти ноҳияи фархор ва ин дидор дар шаҳри клуб баргузор гардид. ин бозӣ қабл аз дидори даври нимниҳоии ҷоми тоҷикистон сурат гирифт ва дирӯз равшани клуб тавонист ки дар даври нимниҳоӣ регарта дастро бо ҳисоби 1-0 ноком карда ба финали ҷоми тоҷикистон барояд ва албатта равшани клуб таваҷҷӯҳи худро ба бозии даври нимниҳоӣ равона карда буд ва дар ин дидор футболбозони равшани клуб талош карданд ки қувваи зиёд сарф накарда бар рақиби худ ҳосилот пирӯзӣ ба даст оваранд. равшан бартарӣ дошт аз дақиқаҳои аввал. дастаи пешсаф тиме ки барои баромадан ба лигаи олӣ хелоам наздик аст, бозиро хелоам хуб оғоз кард ва равшани клуб дар мавсими ҷории лигаи якум ки даста танҳо 3 маротиба мағлуб гардидааст, имконияти бисёрам хуб дорад то ин ки дубора дар лигаи олӣ бозӣ кунад. шогирдони ғайраталӣ мираҳмадов нисбат ба рақиби худ хелоам хуб нарнамоӣ мекарданд дар дидоре ки ба анҷом расид, дидоре ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб баргузор гардид ва дар дақиқаи 16 ҳасан рустамов тими равшанро пешсаф кард. ӯ хелоам голи зеборо ба сама расонид. бубинед, берун аз ҷаримагоҳ зарба зад ҳасан рустамов ва ҳатто дарвозабони ҳосилот фурсат пайдо накард ки самти ҳаракати тӯбро муайян кунад ва тӯб вориди тури дарвоза гардид. ҳисоби 1-0 шуд ба фоидаи равшан дар дақиқаи 16 майдондорӣ. ҳосилот тиме аст ки дар лига якум даста дар зинаи 8 қарор дорад бо дарёфти 21 хол. шумораи имтиёзҳои ҳосилот бо сарои камар баробар ҳастанд ва агар ҳосилот як пирӯзӣ ба даст оварад, даста метавонад ки як бора ба зинаи 6 ҷадвал барояд. аз ҳамин лиҳоз ҳосилот дар ҳар як бозии боқимондаи худ барои пирӯзӣ талош хоҳад кард. умуман дар лига якум шуруъ аз зинаи 3 то ба зинаи 8 ин дастаҳоро танҳо 8 имтиёз ҷудо мекунад. аз ҳамин лиҳоз ҳар як ғалаба, ҳар як бохт метавонад ки зуд мавқеи дастаҳоро иваз кунад. ҳисоб 2-0 мегардад. дар дақиқаи 38 амирҷони фаррухзод ба задани гол даст ёфт ва ӯ тавонист ки ҳисобро 2-0 кунад ва аз зарбаи ҷаримавӣ истифода бурда равшани клуб голи дуюми худро ба сама расонид. ҳосилот талош мекард то ин ки бар муқобили пешсаф, бар муқобили тиме ки хелам бозии устувор нишон медиҳад дар лига якум барои голзанӣ кӯшиш кунад ва муваффақам бигардад, аммо хелам мушкил буд барои тими ҳосилот рахт накардани хатти ҳимояи равшан ва дар ин ҳолат гол ҳам зада шуд, вале бар муқобили рустам ризоев инҷо қоидаи бозӣ вайронам гардид аз ҷониби ҳамлагари тими ҳосилот ва довар қоида вайронкуниро ба қайд гирифт. ҳуҷум мекарданд бозингарони тими равшан дар қисмати якум ва қариб буд ки 1-1 мебаромад футболбози равшани клуб, вале дарвозабони ҳосилот фурсат пайдо кард ва дарҳол тӯбро гирифт. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар наздикии ҷаримагоҳи равшани клуб ва футболбозони ҳосилот мехоҳанд ки дарҳол тӯбро ба бозӣ дароранд, вале муваффақ намешаванд ва бозингарони равшан аллакай дар мавқеҳои худ қарор доранд ва ҳосилот аз ин вазъияти маъмулӣ истифода бурда тавонист ки зарба занад, вале зарбаи задашуда ноаниқ аст. дар дақиқаҳои охири қисмати якум тими ҳосилот ҳуҷумҳояш зиёдтар гардиданд, вале ягона мушкили ҳосилот он буд ки даста гол зада наметавонист ва нимаи аввал бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи равшани клуб ба анҷом расид. қисмати дуюмро футболбозони равшани клуб бо
бартарии худ оғоз карданд ва кӯшиш карданд футболбозони равшан то ин ки зуд голи сеюмро ба самар бирасонанд ва даста аллакай дар фикри бозии даври нимниҳоии ҷоми тоҷикистон бошад ва ба ин чиз муваффақ ҳам гардиданд бозигарони равшан. дарҳол равшан ба аксулҳуҷум мегузарад, пас ба дохили ҷаримагоҳи ҳосилот аст ва дар ин ҳолат ҳимоятгари ҳосилот хело ҳам хуб бозӣ кард ва нагузошт ки ту ба назди бозингари равшани клуб ояд. вале равшан ҳуҷумҳои худро идома медод ва фишори равшан дар қисмати дуюм махсусан дар оғозаш хело ҳам зиёд буд. бо як мушкили ҳимоятгарони ҳосилот ин ҳолатҳоро бартараф мекарданд ва инҷо бубинед ки вақте ки тӯб аз дохили ҷаримагоҳ берун карда шуд, дарҳол футболбозони равшан тавассути фишор тӯбро гирифтанд. боз ҳам аксулҳуҷум равшани клуб дар қисмати дуюм бештар талош мекард ки бо ҳамин гуна усул бозӣ кунад, яъне аз аксулҳуҷумҳо истифода барад ва ҳисоб 3-0 карда шуд. ҳасан рустамов голи дуюми худро дар дақиқаи 57 ба самар расонид ва дубл кард. ин бозингари бо таҷрибаи равшан инҷо ҳимоятгари ҳосилот иштибоҳ мекунад, тӯбро натавонист ки аз ҷаримагоҳ берун созад ва тӯб ба назди ҳасан рустамов омад ва ҳасан рустамов бошад тӯбро ба канори чапи дарвоза равон карду ҳисоб 3-0 ба фоидаи ҳосилот шуд, ба фоидаи равшан шуд. баъд аз ин гол маълум буд ки равшан ғалабаро ба рақиб нахоҳад дод ва даста ғалабаи навбатии худро, нехтараш ғалабаи 12-уми худро дар лигаи якум ба даст меоварад, зеро баъд аз оне ки ҳисоб 3-0 аст, аз тими равшан имтиёз гирифтан хело ҳам мушкил аст ва махсусан барои тими ҳосилот ки бозиашон қадар қавӣ нест ва дар дақиқаҳои охир далер чолов тавонист ки ҳисобро 4-0 кунад ва нуқтаи ниҳоии бозии мазкурро гузорад ва равшани клуб дар рақобат бо ҳосилот барои ғалаба кардан ба ягон мушкили даста рӯбарӯ нагардед ва гарчанде ки чунин имкониятҳо буданд барои футболбозони тими ҳосилот, аммо Рустам Ризоев хело ҳам хуб бозӣ мекард ва умуман бозигарони равшани клуб аз ин ҳолатҳо низ он қадар хуб истифода карда наметавонистанд. боз як ҳолати дигар, боз як имконияти дигар барои тими ҳосилот ва зарба зада мешавад ва пас аз ин зарба бубинед ки ту ба футболбози тими равшани клуб бармехӯрад ва аз майдон берун мегардад. шогирдони ғайраталии Мираҳмадов дар дақиқаҳои боқимонда талош карданд ки боз як голи дигарро ба самар мерасонанд, вале баъди 4-0 гардидани ҳисоб бештар равшан талош мекард ки қувваи зиёд сарф накунад ва даста ин пешсафии худро дар ҳисоб нигоҳ дошта тавонист, вале ҳосилот метавонист ки ҳадиақал 2 гол ба самар бирасонад, аммо аз ин имкониятҳо футболбозони ҳосилот истифода карда натавонистанд. дар ҳақиқат ҳам имкониятҳои голзанӣ барои тими ҳосилот буданд. ин дуюмин ҳолати хуби голзанӣ аст барои бозингарони меҳмон, вале аз ҳолатҳои мазкур тими ҳосилот истифода карда натавонист ва умуман даста дар рақобати мазкур фурсат пайдо накард ки ба дарвозаи равшани клуб гол занад. рақобат идома меёфт. дар дақиқаҳои охир ҳосилот бештар ҳуҷум мекард ва дар охир равшан тавонист ки бо ҳисоби 4-0 пирӯз шавад. чихел ки шумо медонед барои мо ҳамаи бозиҳо муҳим ҳастанд ки мо дар назди даста мақсад мондагем ки ғолиби чемпионат гардем. пеш аз ин бозии вазмин доштем ки бо дастаи Истиқлол бачаҳо
бисёр мондаи бадам шидагӣ будан хеле бачаҳо бозӣ кардан, бозӣ нағз нишон додан, бозӣ хуб ҳам дар қисми аввал ҳам дар қисми дуюм хеле даркор буд, ҳам хеле бозӣ кардам. бозии гузаштаро бо командаи Бахшӣ бо ҳисоби 1-0 бисёр бозӣ бо шиддатро буридем. бачаҳо хеле монда шиданд. ман фикр мекунам ки аз ҳамин бозие ки бо Барқчӣ ки бисёри ҳайати он дар мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бозӣ мекунад, аз ҳамун монда шудан. ҳарчанд ки мо бозиро буридем, дар ин ҷо камтар ҳамун физически меган чӣ меган мо монда шида буданд. хеле мудам моментҳо буданд, ҳолатҳои голзанӣ буданд, аммо истифода набурданд. аммо равшани клуб ин дастаи пурқувват аст. хеле ки шумо медонед лидер аст, дар якум ҷо рафта истодааст. барои ҳамин бозӣ ҳамин хеле равон шуд. хуб, акнун бинандагони арҷуманд таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои даври 16-ум. танҳо як бозӣ дойр нагардид. ин рақобати Эсхата ва Равшани клуб аст ки рӯзи 14 октябр баргузор мегардад. бо сабаби иштироки Равшан дар даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон ин рақобат ба таъхир гузошта шуд. Равшани Зафаробод бозии худро бо ҳосилот 1-1 ба анҷом расонид. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвал. Равшани клуб бо 36 имтиёз дар зинаи аввал аст. Эсхата дар зинаи дуюм бо 31 имтиёз. Паншир ба Эсхата наздик гардидааст, 29 имтиёз дорад. айни ҳол тими Паншир, вале Эсхата як бозӣ кам кардааст бо ҳамроҳи Равшан дар айни замон. хуб, бозиҳои даври 17-ум рӯзҳои 25 ва 26 сентябр баргузор мегарданд. дори марказӣ албатта ин рақобати Равшани клуб ва Паншир ба ҳисоб меравад ки он бозӣ рӯзи 26 сентябр дар шаҳри клуб баргузор мегардад. хуб, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба омор. дар ин давр танҳо як бозӣ бо пирӯзии футболбозони мизбон ба анҷом расид ки дар дидори мазкур Паншир тавонист ки Барқчиро бо ҳисоби 7-1 ноком созад. дар се рақобат бозингарони тими меҳмон пирӯзӣ ба даст оварданд ва меҳмонон нисбат ба футболбозони мизбон дар даври мазкур хеле ҳам хуб нарнамоӣ карданд. як бозӣ бо натиҷаи мусови ба анҷом расид. ин дори Равшани Зафаробод ва ҳосилот аст ки бо ҳисоби 1-1 хатм шуд дар даври 16-уми лигаи якум. мизбонон ба задани 10 гол даст ёфтанд дар ин давр. ин бештар аз футболбозони меҳмон аст ва новбаст аз оне ки мизбонон ғалабаи кам доштанд, вале голҳояшон зиёд буд ва меҳмонон бошанд танҳо 9 гол доданд дар бозиҳои даври 16-ум. нуздаҳ гол дар умум ба самар расонида шуд дар даври 16-ум ва бозиҳои ҳар як даври лигаи якуми мамлакат албатта сергол ҳастанд ва дар ин давр 19 гол ба самар расонида шуд. хуб, бинандагони арҷуманд, ин буд шарҳи бозиҳои даври 15-ум ва 16-уми лигаи якуми мамлакат. бо шумо будам Фаридуни Шарифзод. ташаккур барои диққататон. хайр.